поставь пока туда. Большие сорочки трогай. Отодвинь туда чуть-чуть, Настя. салом алейкум, духтарони азиз. шоми ҳамагитон ба хайр бошад. ассалому алейкум, духтарони гиромӣ. бори дигар онҳое ки нав ба эфири мо пайваст шуданд, рӯзи ҳамагитон ба хайр бошад, шоми ҳамагитон ба хайр бошад. дар баъзе ҷойҳо шом аст, дар баъзе ҷойҳо рӯз аст, нисфи рӯзӣ аст. россия беҳад калон ва ҳам аз тоҷикистон моё тамошо мекунанд. духтарои азиз, имрӯз якҷоя варенӣ мепазем ва суҳбат мекунем. инҷо варенӣ себу клубника кати, варенӣ неву джем павидла ва ҳозир бо камтар дига земляника гирифтам, тоза мекунам ва бо шумо суҳбат мекунам. ҳозир як 5 дақиқа дигар ҷӯшад, ва джем баъд гап мезанем. так, муҳаммад 2022. ассалому алейкум. апаҷон чӣ хел шумо созен? саломатитон хуб? кӯдако чӣ хеланд? раҳмат хоҳари гиромӣ, ҳама хуб. так, салом созед апаҷон Исоева Дурахшон. ва алейкум салом. ассалому алейкум. неважно навиштан, неизвестный профиль. иқи шуморо приятно гӯш кардан апаҷон. саломат бошед хоҳари азиз. беҳад шодам, беҳад мамнунам ки барои шумо приятно гӯш кардан. так, ассалому алейкум. сеюм лайк Садаф Шомуродова. ва алейкум салом Садафхон. так, Робия ассалому алейкум. гулҷаҳон Мирзоёрова. салом апаҷон. неизвестный профиль. гӯшам ором мешавад. саломат бошед. 50 нафар ҳозир айни ҳол. онҳое ки нав ворид шуданд, хушомадетон духтарони гиромӣ. ина ҷӯшид қариб, ана ҷӯшид духтаро. акнун газа хомӯш мекунем ва қисми дигараш ба мегузарем. ташкилию тайёрия. ина инҷа земляничный варенӣ мекунам. ҳозир шуштам духтаро, аввал шуштам. акнун аз амин ваяш чӯбакош тоза мекунем духтаро. духтарои азиз, чӣ хел шумо? саломатиётон хуб? ҳаматон тинҷ ҳастетон? имрӯз оиди боз ширкати бонуфуз гап мезанем, оиди атомӣ. так, ба дараҷа шумо машаллаҳ ки занаки модари героиня. хай на ҳар кас ин хел фикр мекунад духтаро. ман худама героиня ҳис намекунам. барои чӣ героиня? ягон героиня не, ҳамин занаки оддӣ. героиняам не, героям не. занаки оддӣ, як зани, як модар. так, зинатмо Исоқулова. салом хоҳари ширин сухан. салом алейкум апаи Рудуба. биби Раҷаб навиштан. атомӣ ба пеш. бале, ба пеш. дар ҳақиқат духтарои азиз, ина ҳозирам инҷа тоза карда истодам ва бо шумо суҳбат карда истодам. ина нами хел тоза мекунам аз чӯбош. ин дастама бинед. ҳозир ман як гала кор кардам духтаро. дина мол куштагӣ будем. ваёша ишкамош мешавад ку, мола ҳамуна тоза кардам. ҳамин хел берун ба пагоҳ бояд ҳасиб кунам. ина хай баъзеҳо наметонанд дидан ин хел чиза. ина фарш гирифтам, ҳозир ҳасиб мекунам. пагоҳ хоҳарон мебиёд ку барои ҳамин ваё дӯст медорам. ман рости гап худам мепазам, барои ҳамин оқадар дӯст намедорам. душ кати вай мешавам.
уже так ба тозагитон гап надорам. Ҳа хай ҳаракат мекунам гулҷаҳон ки тоза бошад хона. Анамихе дастома бинед бе перчатка кор мекунам. Ман наметонам духтаро перчатка. Анами тобистон шуд дастои ман анамихел мешавад. Сиёҳки страшный. Маникюр кардан кати фоида надорад. Тобистон уже кору бор ҳама ҷо кор пур. Так. Кӯдакотон дар куҷо? Дар дигар хона телевизор тамошо доранд. Имрӯз абети маҷбур кардам ки 1 соат китоб хонанд духтаро. Китоб всё равно дигар. Кӯдаке ки китоб мехонад ҷаҳонбиниш васеъ мешавад. Интернету телефону ин ҳамаш як тараф, китоб хондан тамоман дига. Ин советский закалка мегӯянд ку одамое ки советский закалка китобхония дӯст медоранд. Так, клубник деҳқонӣ, бале, клубник деҳқонӣ уже 4-ум бор пухта истодам. Ҳар рӯз кам кам духтарои азиз. Яку якбора бисёр пазам, агар дигар кором монда меравад. Имрӯз вай рафтагӣ будам. Лёняи хабаргирӣ рафтам. Парирӯз рафтагӣ будам, имрӯз боз рафтам. Вай сару либосаш чиркин шудааст. Вай ку лагераш лесная сказка, лесба. Имрӯз сару либос бурда додам бо қати падарам рафтагӣ будем. Так. Тарбияи нафс кардем Настинкара. Бале Настинка. Лекин баъзе вақт мешавад духтаро. Ин хел прям гладка нест, ягон чиз ҳаст. Камбудиҳо беҳад зиёданд, лекин мо мубориза мебарем. Камбудиҳо кати роҳи правилне нишон метиҳем барои фарзандамон. Рустамам ҳами хел, ҳамиқа бачам калону, лекин ман мефаҳмонам ки ана ин корат нодуруст, ана ин корат дуруст. Ҳами хел. Так, камтар равғани семечка молен пеш аз хоб дастон сафеди мулоим мешавад. Равған кремое ки ман дорам ягон кас надорад. Крему ин хел чизо таъсир намекунад духтаро. Уже бе перчатка алаф мекунӣ, кор мекунӣ, таъсир намекунад. тирамоҳ бо нағз мешад. ин хел жидки перчатки дорам, крем, ҳамаи чӣ дораму ин уже сезонный дасто. Так, апа шавҳартон тамоман намеояд пеши фарзандотон. Хай ягон вақт мебиёяд падари фарзандо, ягон вақт, ягон сол ба як маротиба. Хай ҳеҷ гап не, ин кати ман ягон дилшикаста намешавам. Вай крем чени равған. Кани проба мекунам хоҳарҷон. Парвина Одинаева навиштан. Ҳамин равған кати проба мекунам. Майлаш кани. Вай дилитса кунед. Рецептои красотитон кати ҳатман мебинам. Домашний мы, ҳамаи мева. Бале домашний хоҳарҷон. ҳамаи чиз деҳқонӣ машалла. Боз як зани кӯчагӣ мегӯяд ман продукт мехаридам то ба духтаро. Ҳамин оиди продукт хай худатон ана шоҳид шудеда. Инсоне ки оби хӯрдагиша одам ба тана мезанад. Акнун шумо мумкин фаҳмидед, баъзеҳотон аксариятатон фаҳмидед ки барои чӣ ман тарки дигар ширкат кардам. духтаро мана ғурураму гордостиам беҳад баланд. Ман наметонам ихел монанди дигаро пул кор мекунам гуфта тоқат кардан. Ҳастанд занҳое ки барои пул тоқат мекунанд. Унижение, оскорбление нисбати худашон, нисбати оилашон, нисбати фарзандошон. Ман не духтаро, ҳеҷ вақт. Акнун оиди продукта чӣ гуфтаниям духтарои азиз. Масалан ҳамин ман соли 2021 ютуб канала кушодагӣ духтаро. Шумо аз соли ҳамин 2021 канали ман оқа просмотрам надорад, иқа ваям надорад. Аз соли 2021 шумо дида омада истодаед. Ҳамин ҳаст подписчикҳо ки ҳамин 3 сол 4 сол боз тамошо мекунанд. Дида омада истодаед ки дар хонаи ман ҳамавақт мо миллионер нестем духтаро. Мо мисол зиндаги мо оддиёна. Ҳама мо госслужащи гуфти гапо ки пулдорам нестем. Ҳамин оддӣ бачам коргари давлат, падару модарам коргари давлат. Хаяк додар дорам соҳибкор. Хоҳаром ҳар дуташ муаллима,
дар вай сургут, якташ муаллимаи забони русӣ, якташ психолог. Ҳардушам кор мекунад. Хай коргари давлата михел. Як хоҳарам декрет ба кӯдаки майда дорад. Ман худам как воспитатель педагог оформленный вай ба администратсия ва договор кати. Хай инам кори давлат. Хай маошам чени ами зиндагимо. Ягон зиёдатиам не, камам не, ами миёна ҳолона зиндагӣ мекунем. Ва ҳамин 9 сол мешавад. Духтаро, ман ина шумо вай мекунам, нақл мекунам, шумо гӯш кунед, баъд саволатонро менависед, ман ҷавоб медиҳам. Ҳамин худо хоҳад насиб бошад, ҳамин моҳи декабри ҳамин сол уже 9 сол мешавад ки фарзандо ҳамроҳи ман зиндагӣ мекунанд. 9 сол мешавад, духтаро. худатон медонед ки Россия ва зиндагӣ кардан чӣ гуна аст. Чӣ гуна ва ягон камбудӣ ки шуд, сразу кӯдака мегиранд. Ҳамин хел нест. Пеш аз кӯдак гирифтан 6 моҳ туя омада проверка мекунанд. 6 моҳ. баъди гирифтанам ҳар моҳ проверка мекунад. Холодильникотона, морозилни камераҳоя ҳамаша проверка мекунад. Крупи гуфта ҳамин биринҷу макарону ҳамоно проверка мекунад. ман ягон маротиба мисол продуктава муҳтоҷ шудагӣ нестам, худово шукр. ва оиди продуктаи хони ман бовардан. мисол занак ягон ҷо меҳмонӣ равад, чихел ягон ширинӣ, ягон чӣ мегиред меред ку кӯдакдор хона ва асобинаа, ягон торт ё ягон чиз. агар ҳамин чиз продукта бошад, духтаро, акнун ман намедонам дальшиш чӣ мешуда бошад, лекин барои ман ин медонед аламоварам нест. барои чӣ ки сущность этого человека такова. вай ҳамин хел инсон аст. модараш баям, хоҳару додарош баям ҳама чиза таъна мезанад, оби додагиша таъна мезанад. ман ин ба аҳамият наметиҳам. барои чӣ ки ман уже ҳамон дигар ширкат ба кор карда уже дидам ки ин ҳамин хел будааст ё не исправить. лекин ман монанди дигар гуфтам ку дигар директорҳо гирёну борон шуда бахшиш пурсида, ҳамаш голосош ҳаст. духтарое ки бахшиш пурс гуфтагӣ, духтаро намепурсем гуфта кора тарк кардагӣ ҳаст, ҳама голосо ҳаст. ман ягон каса мисол чӣ гӯям, хай худатон ҳамаш ба шоҳид ҳастед ки кӣ хони ман боомад, аз чӣ гуна аҳволу шароити зиндагӣ омад, ҳаматон шоҳид ҳастед, духтаро. ман ягон каса мисол як гапи безебам намегӯям, унижатам намекунам, лекин чизе ки ҳаст, ҳамун чиз ҳаст. ҳозир як чиза ман шумо мегӯям, духтаро, бо диққат гӯш кунед. ҳамин масъалаи продукта харидан ба вақте ки ман ҳамин дигар ширкат ба кор мекардам, ман хоҳари ҳамин одам ба муроҷиат карда, ман гуфтам ки ин хел таънаву маълумат ҳамин чизҳое гуфтам, баҳс кунад, гап зан гуфтам хоҳарат ба. лекин вай гуфт ки ҷавобе ки вай дод, ман шок шудам. Вай гуфт ки не, гапи ягон каса намегирад, на модарама, на бародарама, на хулоса мана. хай вай ҳамин хел пулдор будасу ҳама вая метарсидааст. охир ту даруни оилат ба дохили доираи оила ва ту ҳамин хел ҳастӣ. лекин берун аз оила одамо ин чиза бардошт намекунанд. ту ки мисол зиндагида, ҳаётада буромада реклама карда, пиар кардӣ, толерантность гуфтаги чизо ҳаст. духтарои азиз, толерантность ин таҳаммул. касе ки зиндагиша таҳаммул кардан наметавонаду рӯи экран баромада аз рӯи вай пиар мекунад, хайр ягон ҳоҷати гапу ҳоҷати выяснения нест, духтарои азиз. ҳамин хел не. масалан 80% занҳои мо мисол зиндагишон ана ҳамин хел. чихеле ки ҳамин миллионери мо до этого зиндагӣ мекард, деревнява зиндагӣ ҳамашон ҳамин хел. лекин ягон кас ана шавҳари ман ин хел кард гуфта ютуб буромада, хай шавҳарат ганда, мо ганда, гирду атроф директорот гандаянд, хай ҳамая таънаи маълумат мезида. худат кистӣ? Як худаш ба одам савол кирад ки ман кистам?
барои чӣ гирду атрофи ман, наздикони ман мана тарк мекунанд? Значит, что-то надо менять в жизни, что-то надо в своем характере исправлять. Ҳар яки мо як минус дорем, минуси зиёд дорем ҳамамон, лекин мо мубориза мебарем ку бар зидди ин минус. Ҳамин хел не? Бояд ҳар як одам бар зидди манам мисол минусам ҳаст, манам баъзе чизоя мисол наметонам тоқат кардан, сразу гап мезанам, сразу мегӯм одам ба мисол, лекин баъд фикр мекунам, мегӯям ки бекор гуфтам, ҳамина зря гуфтам, бояд нагуфтан дар кор буд. Лекин ман мубориза мебарам бисёр чизо кати. Так, нависта истодаи духтаро, бисёр чизо кати мубориза мебарам. Хайр, одама ҳамин чизое ки вақтҳои охир дар ҳамин зиндагии ҳамаи мо шуд, худатон акнун баҳо диҳед ки одами босаводу бесавода оқибаташ чӣ мешудааст. Ана худатон мисол саводнок шудан, ман чӣ хеле ки мегӯям ин мисол як донишгоҳи олия хатм кардан не, саводнок шудан ин элементарни тарбия аз оила гирифтан. Ана ҳамин саводнок шудану бесаводӣ. Мисол баъзе оилаҳова модар тарбия медиҳад фарзанда, хусусан духтара, мисол роҳи рост ба ана ин корат нодуруст, ана ин корат безеб, ана ин корат аз рӯи мисол ҳамин корат нодуруст гуфта мисол мефаҳмонем, мо модаро духтаро мефаҳмонем. Хайр, барои ту на модарат авторитет бошад, на хоҳарат, на додарат, на обрӯи фарзандада фикр кунӣ, хайр оқибатат ҳамин мешавад. Барои ва ё аз ҳама муҳим пул бошад? Не, барои ман ин хел нест духтаро. Ман намемонам мана ин хел поймол кардан. Баъд як чиза ман фаҳмидам ки фарзанда репутатсияша ки одам фикр намекунад, уже тамом, это конченый человек. Уже вай одам кати бефоида ягон гап задан, баҳс кардан. Ман гуфтам ку фақат аз рӯи қонун гап задан дар кор. Масалан шаҳри мо ҳама мо ҳамин ман шаҳре ки ман зиндагӣ мекунам, тоҷико кам ман гуфтагӣ будам ва дигар ҷоҳова мисол тоҷико бисёранд. Москва, мисол север, тарафҳои Сургут, Питер, ҳамон ҷоҳо тоҷико беҳад бисёранд. Мо фарқията мо аз дигар миллат, духтаро, ман ягон миллата пас заданӣ нестам. Ҳамаи миллат барои худ мувофиқ як урфу одат дорад, мисол расму русум дорад. Ҳамаи миллат барои худ як барои худаш обрӯй дорад. Лекин миллати мо, фарқияти мо аз дигар миллат менталитета мо, духтарои азиз, менталитет. Так, ҳозир ман зани дуюм якта духтарча дорам, зани якум шавҳарам ка духтаро, баъд ҳамин гапҳои ман тамоман оиди онҳое ки зани дуюм ҳастанд. Ман тамоман шахсияти шуморо расиданӣ нестам, хоҳарони азиз. Худатон дида истодаед ки ман конкретно дар бораи як мавзӯъ гап зада истодам. Як мавзӯъе ман гуфта истодам. Шахсе ки мана унижат кард, аскарблят кард, вай зиндагӣ мана садиржат мекардаст, фарзандои мана продукта меовардааст. Хай худатон фикр кунед, духтаро. Инашам ҳозир ман ҷавоб медиҳам. Баъд фарқияти мо ҳамин аз дигар миллат менталитета мо кати. Менталитет чист? Масалан, сару либос пӯшидан, рафтору кирдор, ҳам дар интернет ва ҳам дар дигар ҷоҳо, мисол ягон ҷо равем, мо бояд камтар аз дигар одамо, аз дигар миллат шарму ҳаё мо зиёдтар бошад. Шарм кунем баъзе гапҳоя гуфтан, ба баъзе корое кардан, ба мо бояд шарм дорем. Ҳамин хел нест? Аз ҳамин фарқията мо намоз хондану қуръон хондану сатр пӯшидан, ин ҳар як кас барои худаш мекунад. Ин барои вай дунёгиш, барои вай дунёша обод кардану унҷа худаш одам ҷавоб медиҳад. Айни замон дар ҳамин ҳаёти дунявӣ мо бояд ҳамин менталитет ба аҳамият диҳем. Онҳое ки ин чизоя намедонанд, тарбия надоранд, савод надоранд, ҳолон ки саводу тарбия гирифтан, аз кӯчаи саводу тарбия гузар кардагӣ нестанд ин хел инсоно. Барои ино як чиз муҳим, пул. Пуле ки вай фарқ надорад кадом роҳ кати кор кардагӣ, аз куҷо омадагӣ, фарқ надорад ин хел одамова. Ба ҳамин хотир ман аҳамият намедиҳам, мегӯм ку
ин барои ман ҳайратоварам нест, ин гапи гуфтагиш ҳайратоварам нест, ки обычное явление барои вай. мисол таъна зад, ина ҳамаи таъна мезанад, ина шавҳарошам таъна зад, анам ту ҳами хелкарагӣ, ин хелкарагӣ, ина аз баҳраш ҳамаш гузашт, худаш қати ҳамун миллионош акнун мешинад. ҳама ганда гирду атроф. Шавҳараш, падари фарзандош, даже фикри фарзандое накард, тамоми ҷаҳон биромад, падари фарзандое ғайбат кард. Ана ин хел буд, зан гирифт, ҳолон ки худаш оилаи як кас ба даромада рафтагӣ. Ина ягон кас фикр намекунад болои, намедонам ки сеюм зан ё чорум зан болои 9 кӯдак ба ё 10 кӯдак бошад. хайр ҳама ганда, падари фарзандот ганда, усто ганда, вай якум шавҳарат ганда, як ҳафта зиндагӣ кардӣ, вай одами хуб набудааст, ту нағз ҳама туя ҳами хел кидат мекардиян, ба гуфти худашон кидат мекардиян. Ана ин падари фарзандодам туя кидат кард, устоям билохират кидат кард, устоям уже безор шуд, рӯи ютуб биромада ин камбағал буд, ин хел буд, он хел буд, гуфт даф шав, қати ҳамун пулоду, қати ҳамун гапу таънаҳот гуфт, даф шав гуфт. Акнун ин ба ки гунаҳгор? Ман худам гунаҳгорам, характерама иваз кунам нею, гирду атрофа гунаҳгороя мекобад. Анами хел духтарҳо. Так, влогои пешина не так. охир мода чӣ проблемаи дигар одамо? Апаи Рудоба вай Парвинара хонаҷа кардаст барои вай. Ягон касе меҳмондорӣ кардагӣ нест. Ҳамин гапи дурок духтаро чӣ дар корам ин гап? Парвина дар ҳаёташ рафтагӣ нест унҷа вай. Так, ҳиққа гапи хушро гуфташ усто. Охир рост духтаро усто. Ина устоям аз характера, устои камбағали бечораям аз характераша нағзиша рафт. Безор шуд аз таънаю маломату, мегум ку оби хӯрдагишам таъна мезанад. Безор шуд, гуфт ки хай ҳамун стройкам ба мерам, ҳамун 4 сумама кор мекунам, лекин қати ин хел инсон намеистам, гуфт. Акнун ин гунаҳгороя мековад. Гунаҳгор характерада иваз кун. Гунаҳгора наков. Баъд боз историяи продукта овардан, ин аз ҳамун соли гузашта, соли 2023 моҳи ноябр боз историяи продукта буд, ки ина апаи ман тува ин овард, вай овард. Вақте ки мисол апаш кати мо хайр рафтомад мекардем, ягон кораша буд мекардам, мисол қати ҳамин рафта пасоби кӯдакоша тоғрӣ кардем, мисол ягон бо барои шавҳараш кора қати рафтем дагавор кардем через як бухгалтер. Хай барои ҳамин акнун вай в знак благодарности мисол ягон ширинӣ мебиёрад, мисол метиҳад барои фарзандом, хубӣ кунам мегӯд, ман аз тарафи худам ягон чӣ мекунам. Ин ҳамин чиза агар монанди продукта овардан бошад, акнун намедонам духтаро, дига ман ягон гап надорам. ҳамин хел духтарои азиз, барои ҳамин пеш аз як гапа задан фикр кардан дар кор. баъд медонед проблемаи ин хел одамо дар чист? Барои характерашон, барои забонашон гирду атрофашон страдат мекунад. Медонеда? ҳозир чизе ки мана гуфтагӣ вай беҳад ҷавобгарии калон дорад. Ҷавобгарии калон дорад ва барои ин гирду атрофаша хешу табороша тафтиши сахт мекунанд. ҳоле ба ҳамин хотир аз як тараф манба жалка мешавад, мисол одамои бегуноҳ пастрадат мекунад. Ҳозир хусусан айни ҳол Россия чӣ хел духтаро шароито ҳамин хел безеб, положение безеб. ин мавзӯи беҳад сахта гуфт. Ин худаш ба фикрам худаш бехабар монд аз гапи гуфтагиш. ман лекин сахранит кардагӣ ҳамаш ҳаст, делава ҳамаш ҳаст. ҳамин хел. Так, акнун саволотон ба ҷавоб гӯям.
духтаро шумо як бор тарафи вай мешед, як бор тарафи ягон кас тарафи ман нашавад. духтаро, ман ҳақиқата гуфтам, чизе ки ҳаст. хай историяи продуктае ина шунидед, продукта харидану продукта овардана. хай ҳамон ягон ширинӣ меовард фарзандош, қати фарзандои ман мешиштан мехӯрдан. агар ҳамин продукта овардан бошад, майлаш продукта овардаги, значит пускай она успокоится, если этим ҳамин кати орум шавад, агар майлаш. Так, неизвестный профиль. Маша тоҷике медонад, Маша, лекин Настя аз Маша хубтар медонад. Апаҷон, шавҳари Парвина омад. Бале, гуфта истодам ко духтаро, шавҳари Парвина омад. Зиндагӣ доранд, зиндагии зебо доранд, тинҷӣ, осоиштагӣ, спокойна, хоксорона зиндагӣ мекунанд. духтаро кор дар кар. Так, ҳа духтаро, акнун биёед оиди кор гап занем. Кор дар ширкати Атомӣ, духтаро, беҳад осон аст. аз кадом ҷиҳат осон аст? Балои шахситон намесӯзад, духтарои азиз. Ва ҳозир мисол дар новичоко, онҳое ки нав регистратсия шуда, мегӯянд ки мо бояд чӣ кор кунем ки ойлик гирем. духтаро, камтар сабр кунед. аввал шумо команда созед, баъдан уже ойлик ба мебуроед, одамотон зиёд шавад, баъд ойлик мебуроед. Так, Айша Шарифова, намедонам хоҳарҷон, сета бошад ё чорта бошад, рости гап намедонам, аниқаша ҷавоб додан наметавонам. Так, бале, аз хонаи мо бурд. Салом апаи Рудоба, ғариб духтар навишта. Так, Маҳмудҷон Рустамов, бале хоҳарҷон. Так, ҳамин апа вая ба инҷаҳора расход. Нафаҳмидам саволатонам. Саша Универ, ҳамин темаи маҳкам кунед апаҷон. Бизор як касе дубор гӯяд, шумо дига ҷавоб. Не, ман просто духтаро гуфтанд ки ман продукта, барои ман продукта овардагӣ, ҳамин ба ҷавоб додам. Тамом, дига ман кордор нестам. Клубника аз замини худатон? Не, ҳамаш аз замини худамо не, нимаш аз ҳамсоя харидам. 300 рубли килоша, 5 кило инҷава. Медонед духтаро, ман чӣ хел вая клубникаи тайёр мекунам. Ҳозир тоза мекунаму, ина бинед, тоза мекунаму, баъд вай мекунам. Ина инҷа бо як партуфта. Тоза карда инҷа шакар мезанам, то саҳара сок ҷудо мекунад, баъд уже мепазам. Так, Сиёвуш Майрамов. хай намихел духтаро, худатон ҳаматон шоҳид ҳастед ки чӣ гуна ҳамин чиз шудагӣ буд, чӣ гуна гузаштагӣ буд. Ман фикр мекунам ки ҳамаи чиза таъна задан ин нодуруст. мегӯям ку нисбати дигар одамош таъна мезанад, мумкин ва ё хаб меистанд, мумкин не аниқ медонам. бечораҳо кор карданашон дар кор хаб меистанд барои пул шуда, лекин ман хаб намеистам. чизе ки дурӯғ аст, дурӯғ. Так, апа чӣ ба дахонаи модарат, чӣ ба мол куштен? Зайкача навиштанд. барои он ки гӯштамо тамом шудагӣ буд, барои ҳамин. Так, шаҳри мо ба килош 1000 рубли Атомӣ. Фариза навишта истоданд ба фикрам. қай тарафҳои север ба қимат, лекин Сургут ба духтаро 350 рубли буд аст ҳамин клубника. ваи клубникаи анамихел калон, намихел духтаро. Так, Гули апай Рудубаҷон, ба шумо пешравӣ худованд супоред, иншалло. ман супоридагӣ ба худованд духтаро. анамихел духтарои азиз, анамихел историяи продукта. худоро шукр, ҳар рӯз дегамо, гуфти ҳамон занои куҳансол ки дегамо ҳар рӯз 3 борӣ меҷӯшад духтаро. ягон танқисӣ намекашем. Чё, сынок?
ягон чиз ба ҳама шароитамо ҳаст. хай худатон ина дида истодаед. Мисол ман як рӯз дурӯғ мегӯям, 2 рӯз дурӯғ мегӯям, паказуха як рӯз мекунам, 2 рӯз мекунам. Наход ман 3 сол 4 сол паказуха кунам. хел духтаро ҳамон замон басш кардам. хай духтаро манам ҳамин хел ҳастам. Наметонам ба сари ман дод занад як кас. Спокойно гап зан, хай спокойно фикрада баён кун. Чӣ дар кор? Хай худатон дидед ина ҳамон видеое ки видеои туҳмат буд ку. Видеомо удалит кунон. хай касе удалит кард, худатон медонед ки удалит кард, барои чӣ удалит кард, бу медонед барои чӣ. Ҳамаша медонед. Гунаҳгор аст удалит кард. Голосоша мондагӣ будам, жалоба равон кард, удалит кард. мумкин ки бо ин видеомам удалит кунад. хайр, барои ман ин муҳим не ин чизо. Так. ғариб духтар, апай рудуба чӣ хел крем заказ кунем аз Атоми? Крем дар кор. Регистратсия шавед, заказ мекунем. Регистратсия шавед, вай мекунем. Скидка кати заказ мекунем. Так, салом Рудубаҷон, садовод навиштаанд. Очагишнаем Раҳим Ибодов. ҳозир продуктатон равон мекунам, гӯш набошед. Так. Так, Роман Мурад, вай на парвои на оташ, вай да отеш очаш. Бале, бале, Маҳмудҷон, бале, бале, 100% ҳаққа гуфтед. Так, духтаро, лавозимоти ҳаррӯзаи рӯзгор апа шумоё удалит кардан айфаберлик мақсад метонанд. Анакнун удалит кардан, недавно удалит. Ман шумо гуфтагӣ будам ку менеҷери Фаберлик навистааст ман ба электронни почтам ба ки ё Атоми интихоб кун ё ки Фаберлика. албатта ки ман гуфтам Атоми. Зинда буд. Ягон чи ҷавоб додагим не. Просто мен вай карам, игнор карам, тамом. дар кор нести хел кор духтаро. хай пул кор мекардем. буд моментое ки пул кор мекардем. Албатта просто так набуд. моям розыгрыш буд, дигару дигар мемондем. реклама мегирифтем, расходоям калон буд ҳамон вақто. ҷое ки мисол нон хӯрдагӣ ҳамунҷа вай намака хӯрда намакдон ба туф намекунӣ ку. яке пул кор мекардем, расходам доштем. хай онҳое ки кор кардагиянд медонанд ку. масалан 30,000 ойлик гирӣ, 10,000-аш рекламаю розыгрышу вай ба мерафт, 10,000-аш борба ҳар моҳа харид, 10,000 дар кошелёкат мемонд. ҳамон 10,000-ам 3 рӯз пас кошелёкат холӣ мешуд. кошелёки холӣ катӣ, танҳо маълумат шунида мешти бо дальше. як чӣ мегардия, аммо эфир да ҳастӣ. айша, ғариб духтар. ана михел духтаро. баъдан боз як чизи дига ки духтарои азиз, ҳамин рӯз як духтар ман ба навиштанд ки оиди кори ширкати Атоми. ман ҳамин қадар эфирон ба мефаҳмонам ки дар ширкати Атоми чо синок? Я сейчас закончу. Скоро закончу. ҳамин духтаро ҳар эфирам мегӯям ки онҳое ки ба ширкати Атоми номнавис мешаванд, ба пасобиашон ягон зарар надорад духтаро. боз ҳама ҳамин савола метиҳад. ягон зарар надорад мисол ваятон ба пасобиятон ба духтарои азиз. переживат накунед. то он даме ки шумо маоши 500,000 ё 600,000 мегиред, ягон зарар надорад. вақте ки ҳар моҳ 500,000 маош мегирифтагӣ шудеду документ туғрӣ кардед, баъд ана он вақт зарар мекунад албатта. барои он ки доходатон калон мешавад ку. баъдан боз як саволи дигар, саволи беҳад распространённый, беҳад бисёр метиҳанд оиди вай мо самозанятост кушоем ё ки ИП кушоем. то он даме ки шумо, бори дигар такрор мекунам, зарплатаи 500,000 намегиред, ИП ам дар кор нест, самозанятости ам дар кор нест. то 1 миллион шумо метавонед самозанятост кати зарплата гиред, документ кунед.
маҳмудҷон Рустамов савол додам. Бале, бале, ҳамин хел. Так, апайҷон қулфинаи барои мураббоми маҳфуза. Бале, барои мураббо, барои зимистон тайёрӣ. нав аз зимистон биромадем, бо зимистон ба тайёрӣ. Чӣ хел зимистон фасли аҷоиба духтаро. Ҳама тарафа тайёрӣ мебинем барои фарзандо, витаминҳое запас мекунем. Так. ғариб бачаи тоҷик навишта. Апаҷон аз куҷои теҷе мешавед? аз Ашт мешавам. аз райони Ашт, диёри Аштзамин мешавам. Так. Саня Алёша буро ай эфир гандашумо дидум тез буро. Так. Бебе салом алейкум. Ва алейкум салом. Нашинохтам шумоя. Так, биёед акнун духтаро саволотона хонам. Так. боз ҳозир духтаро ман. Так. Так, апаҷон Диля Каримова, ман официально кор мекунам, мада зарар намекунад? Не, зарар намекунад. Так, варение мегуфтед чанд қадар тайёр мешавад? Духтаро, ман варение чӣ гуна тайёр мекунам? Любой варение. хусусан ҳамин варении клубникая. Ин клубника не земляника. Клубника калон мешавад. Ана ин хел бошад, баъд клубника мешавад духтаро. Ин земляника. ҳозир тоза мекунам. Шакар мечошам. Масалан инҷа 5 кило бошад, ман 4 кило шакар мерезам. Шакар кати меистад, як то саҳара меистад, сок ҷудо мекунад, баъд меҷӯшонам, як бор меҷӯшонам, 7 дақиқа газа хомӯш мекунам, баъдан ягон соат пас боз меҷӯшонам. хулоса ҳамин хел 3 маротиба 7 дақиқагӣ меҷӯшонам, ҳамин кати тайёр мешавад. Так. удалит кунен ша. Удалит кардам духтаро. удалит кардам. Хай ҳеҷ гап не. Аш дар кадом тарафи Тоҷикистон ҷойгир аст? Дар тарафи медонед куҷо? Сагдийская область, тарафи Ӯзбекистон ба мо наздикем. Так, апай Рудоба боз удалит кун. Кани нест, удалит кардам ку. лавозимоти ҳаррӯзаи рӯзгор. ба пулдор набошӣ пеш намеравӣ дар наставникият меҳмонӣ падарка. Аш дар Хуҷанд дохил мешавад. вилояти Сагдийская область, вилояти Суғд. Окал овтев навиштан. Ман мехоҳам бо шумо кор кунам. Марҳамат, биёед дар ватсапи ман нависед. Так, ин Аббоси Ғармиро заблокировать кунем. Кани Аббоси Ғарми духтаро? апай Рудоба, шумо чанд солаен? Ман 43 сола, 44 ба медаром. Ина ба наздикӣ. апай Рудоба, духтароя ҳарчи гуфтест. Кани духтаро ҳозир ман ёбам. Так, айни ҳол 292 нафар. барои чӣ? Падари фарзандое мепурсед? Хай падари фарзандо рафт. қати як занак. кордор нестам. Ин кати акнун ман ҳамина буромада гуфта эълон кунам? Не. Так. апай Рудобаҷон бо мо ҳастанд. Так, духтаро кор дар корейски компания Атоми +7. Собирзода Комронҷон нависед духтаро барои ҳамин оиди кор. баъдан духтарои азиз, вақте ки ман реклама мекунам, духтарои командаи худам реклама мекунам. ба ҳамин хотир натарсида навиштан гиред оиди кор. ҳамаш уже аз 400 нафар зиёд духтар шуд дар командаи ман. ҳамамон уже якдигарам мо ҳамин хел дастгирӣ мекунем барои пешравӣ кардан. ҳаминҷа бинед боз чӣ дард дорӣ? Кани охир духтаро ман намебинам ку. Так. Так, Маҳмудҷон Рустамов, ягон духтар ҳечӣ нагуфтай, фақат ғариб духтара гуфтест, чизе ваъда кардааша. Субҳон Гулов, ассалому алейкум. Так, ғариб аз чорни ватсап ки
Шута мегум корота. Удалит шуд. Мария навиштам. Удалит шуд. Я удалит кардам ҳамон боз навиштагия. Лавозимоти рӯзгор беҳтарин инсон шумо. Саломат бошед. Хай духтаро ман рости гап ҳамин аккаунту вай ба аҳамият наметиҳам. Гапи гуфтагиш ба хай барои ин чиз ман ниёз надорам, ки ягон кас омада мана пушти мана гирад ё ки мана вай кунад. Хай чизе хоҳад ана ҳозир. Так. Ина шуд, заблокировать кардам, духтаро. Заблокировать кардам. Так. духтаро заблокировать кардам. Ассалому алейкум. Алҳамдулиллоҳ навиштан. Созия Пайрудоба беҳтарин зан, касоне ки хоҳен. Марҳамат, онҳое ки ба ширкати Атоми кор кардан мехоҳанд. Биёед. Маша! Настя! духтароя гӯям қати ман ба ёрдам тиҳад, ки има то бо 2 шаба ин корома тамом намекунам. Family навиштан ҳар рӯз эфири шумоиш дард мекунам. Раҳмат, хоҳари азиз. духтаро онҳое ки соҷидаи пурсидан хавотир буданд, ки тинҷи кати рафт хонашон ба гуфта тинҷи кати рӯзи 28 мебиёд. Рӯзи шанбе чандум мешавад? рӯзи шанбе мебиёд. Падарам меран мебиёранд. Худоша гуфтам вай кати набиё, электричка ё газел кати набиё. Гуфтам падарам мебиёранд. Баъзеҳошон хеле ганда шудагӣ будааст. Маликуша, Настю и Машу зови и Лизу зови. Пусть мне почистят вот эту. Так. духтаро чӣ хел? овозато маҳин. Худам маҳин нестам, духтаро. Мама навиштан Рудоба иқа овозато маҳин. Худам леки маҳин нестам. Ҳамин овоз ҳама вақт медонед як чиз шудагӣ буд, духтаро. Як ҳодисае нақл кунам барои шумо. Рустами ман студент буд, донишҷӯ буду. Ахай ягон ҳамкурсаш кати гап мезадааст. Ба фикрам як духтар занг зад. Хонамоваю. Телефони Рустам зарядкава буд. Ман телефонаша гирифта ҷавоб додам. Баъд Рустама гуфтааст ки қати кадом духтар шти? Рустам гуфтааст ки духтар не модарам. Баъд хандидем Рустам кати дукас. ҳамон барин овозато маҳин гӯед. ғарибам навиштан, бале. Так. ягон дурӯғ гуфтагӣ нестам, духтаро. Ина мегӯмам барои пешравии каналам ё ки барои пешравии корам. Ягон дурӯғ гуфтагӣ нестам. Мегӯм ку ва намегӯмам. Барои ман ҳамин хайпои 4 некати пул кор кардан ни нада дар кор не. Намехоҳам. Мегӯм ку ҳамин халқи мо мисол аз дигар халқ ҳамин кати фарқият мекунад. Менталитет кати камтар шарму ҳаё, ибо ғурур, ино ҳамаш бояд бошад мова. На ин ки хай то ба баъзе корҳое мебинам ҳайрон мемонам, ки ман мегӯям ҳамин одамоя додарош набошад, бародарош, обрӯи хай фарзандада фикр намекунӣ, духтарода фикр намекунӣ, бародарода, хоҳарада, модарада фикр намекунӣ, худада ҳамиқа шарманда мекунӣ. Мегӯям ҳайрон мемонам. Хай онҳое ки кор мекунанд ошашон шавад, роҳашона ёфта мисол кор мекунанд, лекин ман дурӯғ гуфта ягон кор кардагӣ нестам, пешрафтагӣ нестам. Намегӯмам ҳеҷ вақт. Айша, одам бояд худаша дӯст дорад. Хай, ҳа, бояд дӯст дораду, но не до такой степени, чтобы унижаться и опозориться на весь мир. Тамоми дунёва биромада мисол ҳамаи чизи баъзе чизҳои интимне мешавад, ки бояд мо одамо нишон натиҳем. Ҳамин хел не ҷои хобамоя, спальнимоя. баъзе чизҳое мебинам ҳайрон мемонам, ки ҷои хобашонам реклама мекунанд. Так. Духтарои азиз, так, Настя Жукова, мама, привет. Ина Настя
ҳамин қаман биё мегӯм намебиёд, эфири ман даромадаги духтаро. Настя, я здесь, идём здесь с тобой в эфире посидим. Так. ҳозирам Парина хонаи не Парина хонаи шавҳараш ба? Қачи шавҳараш хонаи ман ба чӣ кор мекунад? Ҳамон момент як момент буд, ҳамин хонаи мо. Я поняла, идёмте. Идём, Настя, помогите мне. Мама, это Всё. я Ой, с сынок. Настиного аккаунта Всё, звоню. хорошо, ладно. Да. духтарои азиз, дар ҳамин ҷо эфирамои ба охир расонем. уже 1 соат шуд, қариб 46 дақиқа. Так. онҳое ки дар командаи ман, ҳамроҳи ман ҳамкорӣ карданӣ ҳастанд, марҳамат, дар охири ҳамин эфир рақамома мемонам. нависед духтарои азиз, якҷоя ҳамкорӣ мекунем. марҳамат, ба ширкати бо нуфузи атомӣ якҷоя кор ва фаъолият мекунем. хайр духтаро, дар ҳамин ҷо эфирамои ба охир мерасонем. то наворҳои оянда, худо нигаҳбони мо шумо бошад.